нархи хидмати ҳарбии пулакӣ 51 000 сомонӣ мешавад. шахсоне ки муддати 2 сол дар аскарӣ хизмат карда намехоҳанд, аз 1 сентябри соли 2023 барои хидмати алтернативии ҳарбӣ ба ҷои 28 560 сомонӣ бояд 51 000 сомонӣ пардохт кунанд. маблағи мазкур бо назардошти 750 нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар соли 2023 ки 68 сомонӣ муқаррар гардидааст, 51 000 сомониро ташкил медиҳад. дар ин хусус қарори лозима қабул шудааст. ёдрас мешавем ки соли 2021 парлумони тоҷикистон қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хидмати ҳарбиро дар таҳрири нав қабул кард ки тибқи он шаҳрвандони синну соли даъватӣ метавонанд бо пардохти маблағи муайян ва адо намудани хидмати якмоҳаи ҳарбӣ ба сафи эҳтиётии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон шомил гарданд. дар маъракаи даъвати баҳории соли 2023 дар маҷмӯъ 1500 ҷавони синни даъватӣ бо пардохти қариб 43 миллион сомонӣ ба хидмати ҳарбии пулакӣ ҷалб шуда буданд.